ای خدا کاش مرا دردی دیگر میدادی، زندگانی پر از شیر و شکر میدادی. зарина абдураҳим, собиқ овозхони дастаи ҳунарии сомони вазорати фарҳанги тоҷикистон, ин таронаро барои худаш мехонад. зеро ҳамин чашмони заиф сабаб шуданд ки ӯ аз дастаи ҳунарии сомон ихроҷ шавад. зарина бо 130 сомонӣ ҳаққи бознишастагии маъюбӣ ҳоло хонашин аст. ӯ дар дастаи ҳунарии сомон ҳудуди 2 сол кор кард. инсони хуб аст, яъне ки роҳбаре ки маро роҳбарӣ мекунад, Қурбоналӣ Раҳмонов дастгирӣ мекунад, кӯмак мекунад, вале гуфт ки бачам дигар ман наметавонам, чунки ин фармони давлат аст ки бояд ҳамаи маъюбон аз корхонаҳое ки давлатӣ кор мекунанд озод карда шаванд. Сабаб чист намедонам, лекин агар нафақа гӯем, ман рости 130 сомон нафақа мегирам. ӯ на ба ман мерасад, на ба духтар. заринаи абдураҳим аз модар бо босираи заиф таваллуд шуд, аммо баробар бо мардуми солим дар ин даста ҳунарнамоӣ мекард. аммо Қурбоналӣ Раҳмон, раҳбари дастаи сомони вазорати фарҳанг мегӯяд, зарина аз аттестатсияе ки вазорати фарҳанг доир кард нагузашт ва аз кор сабукдур шудани ӯ ба нафақаи маъюбияш бастагӣ надорад. мувофиқи барномагузорие ки мо дар саҳнаҳои калон мегузаронем, рости гап дар чанд барномаҳои консертӣ мувофиқе ки маъюби нобино ҳаст, барои ба саҳна баромадану аз саҳна даромадану баромадан бисёр ба ин мушкилӣ мекашид ва дар чанд барномаи консертӣ режиссёри консертам бисёр ба мо огоҳӣ доданд ки шояд ки дар ҳолати барномаи консертӣ дар ҳамиз ба саҳна баромадан аз саҳна баромадани он мушкилӣ кашад. аммо ин танҳо зарина нест ки мегӯяд ба иллати маъюбӣ аз кор озодаш карданд. давлатмоҳ Қурбонова, сокини шаҳри Кӯлобро низ ки 5 сол инҷониб танзимгар яке аз шуъбаҳои ёрии таъҷилии беморхонаи Кӯлоб буд, ба хотири беморӣ аз вазифа барканор карданд. вақте ки манам гапа файрод кардам, гуфтанд ки ту ба сабаби маъюбӣ дар кор озодӣ. ман гуфтам хайма чиба хондам, буд кардам, 5 сол кор кардам. خیلی امسال من چیکه برآورده کن خیلی بگه که دیگر هم نخون. масъулини ҷамъияти маъюбони шаҳри душанбе мегӯяд, супориши ёрдамчии президенти тоҷикистон дар масъалаи кадроҳо асоси озод кардани саросарии маъюбон аз идораҳои давлатӣ шудааст. ҳоло дар робита ин ҷамъияти маъюбони шаҳри душанбе 2 баҳси додгоҳӣ бо мақомот доранд. ҳаст муроҷиатҳо хеле зиёд аз минтақаҳо, аз ноҳияи Тавилдара, аз ноҳияи Дарвоз, умуман аз минтақаи Кӯҳистон теъдоди зиёди маъюбон муроҷиат карданд ки онҳоро бесабаб ва бо супориши ки аз дастгоҳ омадааст озод карда истоданд. мутаассифона аксари онҳо бо таври расмӣ муроҷиат намекунанд. ҳама муроҷиатҳошон шаффоӣ аст. аз моҳи апрел то инҷониб ба қабулгоҳи ташкилоти мо зиёда аз 10 нафар муроҷиат намудааст. аз он 7 нафараш хизматчии давлатӣ мебошад, аз ин 3 нафараш зан ва ҳамагӣ 10 нафар муроҷиат кардааст ки аз он 3 нафараш зан ва 7 нафараш мард мебошад ва хизматчии давлатӣ 7 нафар буд ки муроҷиат кард. ба онҳо аксарияти онҳо фармони аз кор озодкунии худро пешниҳод карданд ба мо ки дар ҳақиқат дар аксарияти фармонҳои аз кор озодкунӣ омада шудааст ки дар асоси супориши ёрдамчии президент ҷумҳурии Исламӣ оид ба масъалаи кадрҳо озод карда шуданд. аз ин рӯ мо ин супоришро дар ҳақиқат ғайриқонунӣ ва табъиз нисбати маъюбон медонем. қонун дар бораи ҳифзи иҷтимоии маъюбони тоҷикистон муваззаф кардааст ки корхонаҳое ки бештар аз 20 корманд доранд, новобаста аз шакли моликияташон бояд 5% кормандонашонро аз ҳисоби маъюбон ба кор бигиранд ва он маъюбоне ки кор мекунанд бар изофаи нафақаи маъюбӣ ҳаққи дарёфти кӯмакпулиҳои иҷтимоии яквақтиро доранд. сабаби хориҷ кардани маъюбон аз кор ин ҳам нодуруст баррасӣ намудан ва нодуруст фаҳмидани супоришу дастурҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. табъизи маъюбон дар қонун манъ карда шудааст.
و اون گفته نشده است در قانون، مثلا در یگان جور قانونی درباره حفظ اجتماعی معیوبان گفته نشده است که معیوب به شخصی که معیوب هست و نفقه میگیره و باید که از کار رود یا کار کنه یا که نفقه گیره. نفقه این چیزی است که از طرف دولت کفالت داده می شود و اون شخص نفقه رو در اساس معیوب شدنش، یعنی در اساسی که قابلیت کاریش پوره یا نیم پوره گم کردن است. аммо қаҳрамони мо заринаи абдураҳим ба қонунҳо аз пуштибониаш бовар дорад, вале тасмим надорад ки дастаи ҳунарии сомонро ба додгоҳ бикашад. ӯ мегӯяд барои ин на пул дорад, на бовар дорад ки дар додгоҳ пирӯз мешавад. مگفت گر کشد